салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз 25 октябри соли 2025 мебошад. мо қарор дорем дар боғи ман деҳаи чорбоғи ноҳияи варзоб ва ман тайёрӣ ба мавсими соли ояндаро ба шумо нишон медиҳам. Якум чӣ кор кардем мо? Ҳарчанд ки ҳоли замин сахт аст, мо фурсат намеёбем ҳамин корро кардан, барои сахт ҳам бошад ҳамин корро анҷом дода истодаем. Якум мо гирди ниҳолро қобел карда, мулоим карда решаҳои ғумай ва дигар аҷри ғалафҳоро бароварда истодаем. ҳар як, чунки агар ин реша монад, ин решаи алаф монад, решаҳои дарахти моро меҷиқаду сабзиш намемонад кардан, азоб медиҳад. барои ҳама мо чӣ кор кардем, боз чӣ кор мекунем? ҳарчанде ки нашунамои дарахтҳои ман неҳоят нағз ҳастанд, замин беоб буд, имсол обдор кардем, моҳи август беҳтарам кардем, оба ки бисёр лагат карда додем, ина бинед дар моҳи август чӣ қадар шудам. Ки бовар мекунад ки ҳамин зардолуро ман ҳамин баҳор шинондам. ин зардолуи лор наст, худо хоҳад мана ин баҳори оянда бояд ба мо мева диҳад. ҳеҷ кас бовар намекунад ки зардолие ки ҳамин баҳор шинондед қадаш 2 метр шудааст ва аллакай фикр мекунам гулхона дорад ва имсол ба мо ниҳол метиҳад. ман худо хоҳад насиб бошад ба шумо нишон метиҳам. манам хеле мо ҷой кардем, оли борон меборад, худо хоҳад замин ки нам шуд, мо бехи ин 2 сатил пору ва 1 пиёла фосфор, 1 пиёла кали мерезему боз побел мекунем. ҳамин сол худаш то январ то феврал, ҳамин то саршавии мавсими баҳор. ҳарчанд ки нашунамои замини ман хуб аст, яъне замини ман пурғизо аст, ман боз хоки инро гирифта ба институти хокшиносӣ бурда додам, ки дар Гипразен воқеъ аст. ман ба шумо тавсия метиҳам ки хокатонро бурда аз ташхиси хок гузаронед ва онҳо ба шумо муайян мекунанд ки дар хокатон, хоки замини боғатон чӣ намерасад, фосфор намерасад, кали намерасад, азот намерасад, дигар чизи намерасадагиро ба шумо мебиёред, ворид мекунед. ҳар чизеро ворид намекунед, ҳамон чизи намерасадагиро ворид мекунед, яъне пули шумо камтар сарф мешавад. худи ташхис 15 ё 20 сомонӣ будааст. ман он рӯз навор гирифта партофтам ва ҳамаи шуморо водор мекунам ки ҳатман заминҳоятонро бурда аз ташхис гузаронед, чизи намераса ҳамонро ворид кунед, зиёдати чиз ворид накунед, куркурона кор накунед, пулатон бисёр мерад, вақтатон бисёр мерад, наметонед, баъд мегӯед нашуд, ҳама сола помидорҳо хушк мешавад, ҳама сола болғариётон хушк мешавад, дарахтотон нашунамо намекунад, бисёр мегӯянд ки ба ман дарахт мешунам, нашунамо намекунад. албатта барои чи нашунамо намекунад? барои он ки дар замини шумо ба ҳамон дарахт ғизо намерасад, ин ё он ғизо намерасад. барои ҳамин ҳатман аз ташхис гузаронед. Гипразем ҳамин бозори деҳқон, дар шафати бозори деҳқон вақте аз бехаш гузашта дарунтар медроед, 100 метр аз якум дарвоза не, аз пушт дарвозаи оптоматика ҳаст, як лофтфурӯшо. ҳам рӯбараш як 3 ё 4 ошёна ҳаст, нависондагии институти лоиҳакашӣ ва хокшиносии Тоҷикистон. ҳамонҷо меравед, месупоред, ҳатман ба шумо дақиқ гуфта метиҳанд дар замини шумо чӣ намерасад. мана ин яксола ниҳоли ман ҳозир ман шафтолуро як баҳор шинондагиро нишон диҳам. манам хеле коро кардем, аллакай мо тоза карда истодем. ҳозир мерем шафтолуро нишон медиҳам. ина шафтолуи 2 сола аст. ин шафтолуи 2 сола ки нектарин аст, ба шумо нишон додига будам. моҳи июн мепазад, аввали моҳи июн мепазад. чӣ қадар ба зеб ранг дорад. худо хоҳад 2 сол пас ман аз ин ниҳол ба фурӯш мебарорам. ман инҷоро худо хоҳад ниҳолхона мекунам. мана ниҳолхонаи ман себҳо, мана гелосҳо ва ин себу гелос ин баҳор не, баҳори дигар ба фурӯш мебуранд, чунки пайванди кардагӣ ман дар қисми поёниаш аст. имсол мо қисми болоро мебурем, пайванд сабзида боло мебурояд ва ин 2026 баҳораш не, 2027 ҳам меваи гелосу себҳо ба фурӯш мебуроянд. мегузарем шафтолуе ки ман ина бинед, зери бехинам, ман чӣ қадр тоза карда мондам. ҳоли бо як бор дига побел карда пору ва амафосу кали мепартоем ва ин нашунаморо бинед чӣ қадр бақувват аст. ва ин тараф мана ин шафтолуи ҳамин сол аст. ҳамин соло шафтолуро бинед. ман шинондам, соли дига аллакай аз ин мо чӣ мегирем? мева мегирем. нектарин аст, шафтолуи бепашм аст. барои чӣ ин қадар нашунамои хуб кард? барое ки ман
озуқаи хуб додам, заминро аз фосфору кали таъмин карда, бар зиёд не, ҳамчиқадр новаяш аст, миқдораш аст, ҳаҷмаш аст додам, пору додам, об додам ва нашнамояшро бинед чӣ хел беҳтарин шуд. Мана ин тагашро тоза кардем, бироварда берун партофтем, алафҳои аҷриқе ки дар гирди реша ҳастанд, боз мо борон занад, худо хоҳад ин дафъа мо то инҷа мебиёрем побеламонро, пору, кали, фосфору побеламонро то инҷа мебиёрем. баҳор оби қатраги мо имсол худо хоҳад об бисёр пайдо кардем. оби мо агар ягон тасодуфан ягон сел назанад, ягон ҳолатҳои табиӣ нашавад, мо худо хоҳад аз баҳор обиро нақсавӣ мекунем ва ин нашнамои хуб мекунад. ман ҳамдиёрони азиз, ин корҳои тайёрӣ ба баҳори соли 2026 мебошад. шумо ҳам бояд дарахтҳои ҳавлиятонро, агар хоҳед ки меваи хуб гиред, дарахтҳои ҳавлиятонро бо ин ҳолатҳо соз кунед, ғизоҳояшро тиҳед, заминотонро аз санҷиши лабораторӣ гузаронед, хокатонро, хоки заминатонро ва ҳамин қадр кор кунед. агар шумо меваи хуб мегиред, меваи бозоргузар мегиред, меваи сифатан хуб мегиред ва мин баъд боз чӣ корҳо анҷом додан дар кор аст дар боғ, ман ба шумо гуфта мегузарам доим, бебанду миён нашавед, кунед ҳамин корҳоро дар ҳавлиятон барои худатон кунед, меваҳои беҳтаринро мегиред, бозор намеравед, намехаред. вақте ки шумо меҳнатро мекунед мегиред, мехӯред, ба падару модаратон метед меваро, ба фарзандатон метед, худатон як роҳат мекунед. ана ҳамдиёрони азиз, ин як наворчае аз тайёрии имсола ба мавсими соли оянда буд.